ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи файзи дастархонро оғоз менамоем. Имрӯз мо дар барнома як таоми бисёр бомаза ки танҳо аз гӯшт тайёр мешавад бароятон омода намуда нишон медиҳем. Ин таоми мо лӯла кабоб ном дорад. Барои ин таом ман пешакӣ ду намуди гӯшт, ҳам гӯшти гов ва ҳам гӯшти гӯсфандро тайёр карда мондам, чунки гӯшти гӯсфанд серравғантар ки ҳаст, лӯла кабоб камтар обдор мешавад. Пиёз, сирпиёз, кабудӣ, зира, муч ва қаламфур тайёр карда мондам ва мо ҳатман бояд гӯштро аз гӯшт қимакунак гузаронем. Инак шурӯъ мекунем. Аввал гӯштро пора мекунем. گوشت قیمه تیار شد. اینجا یک باره هم پیاز و هم سرپیاز رو قیمه کردیم. اکنون کبودی اون رو ریزه میکنیم. намаки бисёр лозим нест, чунки гӯшти мо намакдор аст. ҳозир пеш аз аралаш кардани ҳамин гӯшт, омехта кардани он, мо аввал равғанро ба даруни дег меандозем то фурсати гарм шудани он лӯла кабобро тайёр мекунем. шумо шояд ҳайрон шавед ки барои чӣ мо лӯла кабобро дар дег мепазем. Аслан онро мо бояд дар това пазем. Азбаски девори това камтар пасттар ки ҳаст, ман лӯла кабобро дар равғани зиёд мепазам, бирён мекунам, барои он ки равған ба ҳар тарафи девор пош нахӯрад, начаспад. Ман дегро интихоб кардам. Мо натарсида ҳарчи бештар равғанро ба он меандозем ва дар равғани зиёд, дар равғани бисёр хуб гӯштро, яъне лӯла кабобро пухта гирифта намон мумкин аст. Барои ҳамин ман това не дегро интихоб кардам. ман чӣ хеле ки гуфтам, дар равғани бисёр дар дег, барои он ки девораш баландтар аст, барои ҳамин мо дар дег пухта истодаем. вақте ки камтар рӯяш шахт мешавад, лӯла кабобро аловашро пастар мекунем.
тамошобинони азиз, лӯла кабоб тайёр шуд. Шумо низ дар хона метавонед ҳамин гуна таомро тайёр карда пешкаши аҳли оила намоед. мо аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастем ки барномаи Файзи Дастархонро тамошо мекунед, бахусус онҳое ки ҳамватаноне ки берун аз ватан ҳастанд, дар Федератсияи Русия кору зиндагонӣ мекунанд, ба мо дар сомонаи телевизиони Симои Мустақили Якум фикру андешаҳои худро менависед. мо аз шумо миннатдор ҳастем. Ташаккур барои он ки моро тамошо мекунед. хуб, марҳамат, бо иштиҳоитон лӯла кабобро истеъмол кунед, дар хона тайёр намоед ва бо аҳли оила бо хушиву хурсандӣ онро хӯред. То барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. Хайр.